дар доираи рақобатҳои лигаи дохилии кишвари Испания, яъне Ла Лига, мо шоҳиди рақобати дастаҳои Барселона ва Вильярреал шудем. Ва ба фарқ аз бозие ки дар марҳилаи якуми чемпионат ин ду тим байни ҳам доштанд, ин бор Барселона тавонист дар баробари ҳариф бо нишон додани бозии бисёр устувор ва ғалабаи эътимоднок ба пирӯзӣ даст ёбад. Ва дар рафти ин бозӣ албатта чеҳраи асосӣ Ламин Ямал буд, ки бори аввал дар корномаи расмии худ тавонист ба задани 3 гол муваффақ шавад. хуб, мо воқеан ҳам дурахшиши як чеҳраро дидем ва дар маҷмӯъ агар таҳлил кунем, худи бозии Барселона ҳам хеле олӣ ва фарқкунанда буд назар ба он бозиҳое ки дар гузашта мо барои мисол таи чанд ҳафтаи охир дидем, яъне онҷо каму беш мушкилиҳо пайдо мешуданд, аммо дар баробари Вильярреал камтар буд ин чиз. дар бозӣ бар зидди дастаи Вильярреал Барселона аз аввал то охир ҳама чизро идора мекард ва ягона муддати кӯтоҳи бозӣ ки дар он ҷо Вильярреал каме беҳтар буд, ин оғози қисми дуюми рақобат буду халос. Дигар аз дақиқаи аввал то 90 танҳо Барселона дар майдон буд. Ламин Ямал аз канор чикорҳо мекард. Ягона футболбозе ки дар ин дидор аз ҳайати дастаи Барселона бозиаш заифтар буд, ин Рафиня буд. дар канори чапи майдон бозӣ тавассути ӯ умуман намерафт ва ҳама пасҳо, ҳамаи партобҳо ба ҳамон тарафе ки Ламин Ямал аст, ҳама ба он ҷо расид. ва дар баъзе аз рақобатҳо ин кор медиҳад, чунки Ламин Ямал ба мисли ҳамин бозӣ бар муқобили Вильярреал хетрик мекунад, аввалин хетрик дар корномаи ӯ. Аммо ман мехоҳам аз нигоҳи дигарам ба ҳамин масъала назар биандозем, чунки агар ҳамеша ва ҳамвора дар бозиҳои дастаи Барселона паҳсҳо ба ҳамон як канор рафта бирасанд, танҳо ба канори Ламин Ямал, ин ба нафъи дастаи Барселона нест, чунки мо борҳо бозиҳоеро мушоҳида кардем ки ҳамин гуна аст. ҳама ҳуҷумот тавассути Ламин Ямал ҳастанд. бечораи Ламин Ямал ки ҳоло 19 сола ҳам нест, хаста бемадор мешавад, дигар наметавонад коре кунад ва баъдан зери танқидҳо ва зери фишорҳои ҳамаи мутахассисон ва ҳамаи мухлисони дастаи Барселона мераванд. Чунки мухлисони Барселона чӣ гуна ҳастанд? Агар онҳо дар як бозӣ Барса ба пирӯзӣ расад, тамом мо треблро мегирем, агар шикаст хӯрад, тамом мо ҳеҷ чизро намегирем. Яъне ин ҳам ба якборагӣ дилсард мешаванд. барои ҳаминам албатта ман фикр дорам дар баъзе аз рақобатҳое ки қувва баробар тақсим мешавад ё худ ҳуҷумҳо боадолатона тақсим мешаванд, ҳам тавассути канори чап, ҳам тавассути канори рост, ин метавонад ба он оварда расонад ки Рафиня ҳам он натиҷаи хуби худро нишон медиҳад. Вале дар ҳамин бозӣ мо мушоҳида кардем ҳатто аз он ки ба ӯ пас намедиҳанд ва аз он ки хеле поён фаромад, ҳатто хеле асабӣ шуд дар баъзе ҳолатҳо, дар як ҳолат бо довар баҳси ноҷо кард ки довар ба ӯ корти зард нишон дод барои баҳсҳои зиёдатӣ бо довар. Яъне ӯ қару ғазабаш хест, рӯи рост гуфта наметавонад ба ҳамдастои худ ки тавассути канори ман ҳам бояд бозӣ ҷараён бигирад. Бале, ман ҳам дар майдон ҳастам. Аммо дар ин рақобат албатта Ламин Ямал собит кард ки бозигаре ки ӯро хеле зиёд таърифу тавсиф ва васф мекунанд, ӯ арзандаи ҳамаи ҳамин таърифҳост, чунки он голҳое ки ба самар расонд, зарбаҳое ки зад, алалхусус голи дуввумаш чӣ гуна ду нафарро фиреб дод аз канор ба ҷаримагоҳ рафт, ба кунҷи болои дарвоза зарба зад, хеле зебо ва аз инам зеботар аз нигоҳи пас додан голи сеюм буд. Чӣ гуна Педри албатта хеле паси олиро дод, аз байни чанд нафар тӯбро гузаронд ва баргаштани Педри ба ҳайати дастаи Барселона, ӯ баъд аз осеб баргашт, ин хеле хуб аст, ҳарчанд дар бозӣ бо Вильярреал дар ҳайати асосӣ набуд, аз захира ба майдон омад ва куллан бозиро дигар кард, чунки бори дигар такрор ҳам шавад, мегӯем ки Барселона бо Педри ва Барселона бе Педри ин куллан дастаҳои тафовутшаванда ҳастанд. Набудани Диёнг ҳам ба даста дар идома каме гӯем ки халал ворид хоҳад кард, аммо махсусан дар моҳи март, махсусан дар моҳи март, бале, ва футболбози мазкур тавре хабар медиҳанд як моҳ ширкат карда наметавонад. Диёнг ҳам албатта футболбози хеле муҳим аст, шояд нақши ӯ бисёри вақт паси парда монад, вале Френки Диёнг зери роҳбарии Ханси Флик ба як футболбози меҳварӣ дар қисмати марказии майдон барои Барса мубаддал гардидааст. Яъне ана ҳамин гӯем ки секунҷае ки дар қисмати марказии майдон аст, ҳамин ду нафар Френки Диёнг ва Педри хеле муҳим ҳастанд ва баъдан вобаста ба рақиб ва вобаста ба ҳолат аз пеши онҳо ё Олмо ё Фермин Лопес ки бозӣ мекунад, яъне ин нафарон ҳам гоҳи Фермин Лопес, гоҳи Олмо ба майдон меоянд, аммо ду нафаре аз рақиб буда, яъне Диёнг ва Педри будани инҳо дар майдон баҳс намешавад агар соғу саломат бошанд. Аммо тавре мо мушоҳида мекунем акнун Диёнг нест. Хулас дар ин рақобат албатта Барселона он Барселонае буд ки
аз аввал то охир ҳам тӯб ҳам ҳудуд ҳам рақибонро дар ҳамон мавқеи майдон идора мекард ва дар бозии садуми Ханси Флик ба ӯ бо хитрики худ тӯҳфа кард. умуман воқеан як ҷолибияти зиёд дошт рафти ин рақобат ва дар поёни ин дидор мо тавре дидем Левандовски ҳам вақте гол зад ҳисоб 4-1 шуд. Хуб фикр мекунам аксари чизҳоро дар бобати мавзӯи мазкур Гулрӯз барои мо шумо гуфт, илова ҳам нест Имонбек, вале саволи дигар ҳаст дар ҳамин ҷо. мо дар пешорӯи бозии ҷавобии дастаҳои Барселона бо Атлетико Мадрид дар даври нимниҳоии мусобиқаи ҷоми шоҳии Испания қарор дорем. Назарҳо чи аст? Агар имкон бошад мухтасар Барселона камбек карда метавонад ё на? бисёр мушкил мешавад ба камбек кардан. Бубинед воқеан дастаи Симеони ҳам медонад ба хубӣ ки ин мавсим мубориза бурдан барои қаҳрамонӣ дар Ла Лига ниҳоят мушкил аст ва имкони асосӣ ва олитарин барои ҷоиза ҷамъбаст кардан барои дастаи Симеони ҳам пирӯзӣ дар ҷоми Испания хоҳад буд ва он бартарие ки онҳо дар оқибати аввал ба каф карданд, билохира онҳо метавонанд ин чизро аз даст надиҳанд. Ва як чизи муҳими дигар он аст ки бубинед вақте ки вобастагии зиёд аз Ламин Ямал мешавад дар бозӣ бо Вильяреал, ин кор ба назарам то ҷои қасдонам аз ҷониби сармураббӣ анҷом дода мешавад, зеро ки он каноре ки буд бисёрам заиф буд. Николя Пепе яке аз заифтарин бозигарон дар сафи Вильяреал буд ва дар бозӣ бо Атлетико Мадрид бар ин даста чунин намешавад. Вақте ки Ламин Ямал пурамака мешавад, кор барои Рафиня ва бозигарони канори дигарам бештар хоҳад шуд. Валекин ман фикр мекунам ки хулас Атлетико Мадрид он бартарии бузургиро ба каф кард аз даст нахоҳад дод. ман шояд фикри намқадар машҳурро пешниҳод кунам, вале ба назари ман дастаи Барселона метавонад ба бозӣ баргардад. Бо боварӣ албатта инро ҳеҷ кас гуфта наметавонад, вале ман барои чи айни замон мегӯям ки Барселона камбек кардан метавонад. хуб дар ҳамаи чемпионатҳо барои мисол барои ман гӯем ки дастае ки аст ки ман ин дастаро меписандам дар чемпионати Испания ин Атлетико Мадрид аст бе ягон гӯем ки шаку тардид, вале айни замон Барселона ҳисоби 4-0 қудрате дорад ки ҳисоби 4-0ро аз байн барад дар як бозии алоҳида. Барои чӣ? Атлетико Мадрид ҳоло дастае аст ки бисёртар таваҷҷӯҳ ба хатти ҳуҷум дорад. яъне шумо мушоҳида кунед, қаблан ҳангоме ки Атлетико Мадридро мегуфтем, дарҳол дар пеши мо барои мисол Диего Гадин, Хосе Мария Хименес, Хуан Фран, Филиппе Луис, бале Филиппе Луису дигарон, яъне дарҳол мо дифогаронро пеши назар мебардем. ҳол Атлетико Мадридро гӯед, пеши назар ки мебиёяд? Антуан Гризман, Хулиан Алварес, Александр Сёрлот, Симеоне, яъне дигарон футболбозоне ки дар ҳамла бозӣ мекунанд. хуб дар хатти дифоъ барои мисол Роҷери ки аст? футболбозе бо номи Роҷери айни замон дар хатти дифоъи Атлетико Мадрид бозӣ мекунад. ё худ дигароне ки айни замон дар хатти дифоъи Атлетико Мадрид ҳастанд, ин футболбозоне ҳастанд ки албатта аз он Атлетикои гӯем қадима хеле ва хеле дар сатҳи паст қарор доранд. Барои ҳаминам бо доштани футболбозоне мисли Олмо, ман фикр дорам дар рақобати бар зидди Атлетико Мадрид аз нигоҳи тактикӣ бояд Олмо ба майдон ояд, на Фермин Лопес. Бо будани Олмо, бо будани хуб Педри ки ӯ дар ҳамин рақобат ширкат хоҳад кард, аз ин тараф Рафиня, аз он тараф хуб Ямал ва футболбозоне ки дар қисмати дифоъ бозӣ мекунанд, онҳо ҳам айни замон дар сатҳи хеле хуб баромад мекунанд. Аммо ягона футболбозе ки барои ҳамин камбек метавонад мушкиле эҷод кунад, ин худи футболбози Барселона аст, Ферран Торрес. бозигаре ки имкониятҳоро дар баъзе рақобатҳо умуман истифода намекунад, аммо боз ҳам як бозиҳои алоҳида мешаванд ки ӯ куллан ҳама корро худаш ҳаллу фасл карда метавонад. мисле ки соли гузашта дар баробари Реал буд. Бале, мисле ки соли гузашта дар баробари Реал Мадрид буд. Барои ҳаминам ҳамаи гӯем ки онҳое ки Барселонаро тарафдорӣ мекунанд бояд умед бар он банданд ки ин бозии хуби Ферран Торрес бошад, чун ки агар бозии бади Ферран Торрес бошад, онҳо камбек карда наметавонанд. Атлетикоро дар финал хоҳем дид. Бале, ва чун Левандовски ҳам нест, осеб дорад, пас бозии хуби ин футболбоз ба нақши аввал мебарад. Бале, ташаккур ва воқеан ҳам дӯстони гиромӣ, барои он ки дар ин гуна мавридҳо камбек иттифоқ афтад, голи зудҳангом нақши муҳим мебозад ва муҳимтар аз ҳама дар қисми аввал ҳадақал агар нисфи голҳои сардодаашро ҷуброн кунад, яъне 2-0 Барселона пешсаф шавад, умедҳо барои камбеки ин тим бештар мегардад, вале боз ҳам вақт довар аст.